хонаводаи зокирзодаҳо дар ҷамоати чорбоғи ноҳияи Варзоб мотам дорад. аз марги Муҳаммаҷовид беш аз 10 рӯз мегузарад. ӯ ҳамагӣ 23 сол дошт. бо гумони даст доштан дар марги ӯ Саидаҳмад Раҳимов боздошт шудааст. Саидаҳмад писари ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов аст. ба гуфтаи наздикони Муҳаммаҷовид, Саидаҳмад аз ӯ 35 000 сомонӣ қарздор будааст. ҳамон рӯзе ки ҳамин ҳодиса шуд, соати 9 мурдаи вай оварданд. соати 1 ё 2 бачаи билет дошт, бояд ки мепарид мерафта. хайрихуш кард, ай хона биромад, аэропорт рафт. гуфтае ки биё, хай ки наметонистӣ, мегуфти ки наметонам. ваъда дод ки рафтем хонаи хисрам, гирифтай бурдай, дар куҷои чӣ хеле ташкил кардай, чӣ кори кардай, накардай, ки иша худаш медона, нақшҳои кашидагиша. пула натим гуфта, ами хел бачаи мана 16 корча зада. Муҳаммаҷовид бо Саидаҳмад ҳамсинф ва рафиқ буд. ӯ ба тиҷорати мол аз Туркия машғул буд ва нақша дошт хонадор шавад. модари ин ҷавон аз он нигаронӣ кард ки бо гузашти қариб 2 ҳафта аз марги писараш аз хонаводаи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳим касе назди онҳо барои ҳамдардӣ ё узрхоҳӣ наомадааст. на МВДш хабар додай, на ВКДш, на дигарш, на телевизионаш. ман гуфтам ки ҳамин ҷодаи мумкин тағабозиё боша. агар гапм ягон вай боша бахшишу, лекин ки ҳозир агар ҳамин аягон бачаи калоншаванда боша, аягон коригари калон боша, ва як моҳ пафторна нишон метиҳанд ки ҳамин хели одам ҳамин хел шудай. барои чӣ ки бачаи ман 12 рӯз шуд дар таги хока як бор як одам наомад. ҷавони боздоштшуда Саидаҳмад Раҳимов ба иттилои пайвандонаш хатмкардаи Академияи Вазорати Умури Дохилӣ аст. хонаводаи ӯ дар шаҳри Душанбе нахостанд дар рӯ ба рӯи дурбини Радиои Озодӣ суҳбат кунанд. онҳо дар суҳбати бидуни сабт гуфтанд, Саидаҳмад одобу ахлоқи хуб дошта, ҳеҷ боварашон намеояд даст ба чунин коре задааст. пайвандони ӯ иддао намуданд ки марҳум Муҳаммаҷовид барои бозпас гирифтани қарзаш борҳо Саидаҳмадро таҳдид кардааст. иддаое ки модари ҷавони фавтида беасос медонад. марги Муҳаммаҷовид санаи 5 август дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсии пойтахт рух додааст. дар Вазорати Умури Дохилӣ гуфтанд, ҷиноят дар заминаи қарздорӣ сурат гирифта, Саидаҳмад Раҳимов ба иттиҳоми куштор боздошт шудааст. парвандаи Саидаҳмад Раҳимов феълан дар баррасии додситонии шаҳри Душанбе қарор дорад. дар ин ниҳод гуфтанд, ҷузъиёти онро аз додситонии кул пурсед, вале дар додситонии кул низ нахостанд дар ин бора суҳбат кунанд. муноқиша миёни ҷавонон ки гоҳе ба корзаниву куштор анҷом меёбад, ба як масъалаи ташвишовар табдил ёфтааст. тибқи иттилои Вазорати Умури Дохилии Тоҷикистон, танҳо дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ бо ширкати ҷавонон 1944 ҷиноят содир шудааст.